ҳавошиносон дар тоҷикистон аз мардум хостанд то 2 рӯзи оянда эҳтиёткор бошанд, зеро ҳаво дар кишвар тағйир меёбад ва мумкин аст бар асари боди сахт хатҳои интиқоли барқ канда шаванд, дарахтон бишкананд ва буми хонаҳо зарар бинанд. Дар баёнияи маркази ҳавошиносии тоҷикистон омадааст, ки аз 16 то рӯзи 18 апрел ҳаво тағйир меёбад ва мумкин аст боронҳои сахт борида, раъду барқ ва жола ҳам мушоҳида шавад. Дар баландии то 2500 метр аз сатҳи баҳр эҳтимоли боридани барф ҳам вуҷуд дорад. ҳавошиносон мегӯянд ҳарорат дар баъзе аз ноҳияҳои кишвар аз 8 то 10 дараҷа поин меояд. Дар душанбе ки ҳаво то 25 дараҷа гарм аст, ба гуфтаи ҳавошиносон то 2 рӯзи дигар ҳарорат ба 17 дараҷа мерасад. Дар ҳушдори маркази ҳавошиносӣ омадааст, ки дар вилояти Хатлон боди сахт ва аз 15 то 20 метр дар як сония мевазад ва эҳтимол сатҳи об дар рудхонаҳои Ёхсу ва Қизилсу ва дигар рудхонаҳои ҷанубу қаторкӯҳои Исор якбора баланд равад. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ хатари сел зиёд мешавад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳам бо нашри баёнияи махсусе гуфтааст, ки дар баъзе ноҳияҳои вилояти Хатлон тӯфон бо гарду ғубор меояд ва хатари аз раъду барқ зарар дидани одамон, болоравии сатҳи оби рудхонаҳо, дар роҳҳои кӯҳӣ омадани сел ва лағзиши тарма вуҷуд дорад. Бо назардошти ин ҳама, Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба шаҳрвандон тавсия медиҳад, ки дар сурати борони сахт ва раъду барқ ва боди шадид зери дарахтон, симчӯбҳо, пояҳои реклом худро пинҳон накунанд, аз зери тирезаҳо низ дуртар бошанд. Ғайр аз ин, ҳангоми борони шадид ва жола аз рафтан ба назди рудхонаҳо ва моҳидорӣ худдорӣ намоянд. Мутахассисони кумита ҳамчунин аз шаҳрвандон хоҳиш карданд, ки дар 2 рӯзи оянда барои ҷамъоварии занбурӯғ ва дигар рустаниҳо ба мисли Чукриву, Торону, Сиёалаф ба кӯҳҳо нараванд ва ҷони худро дар хатар нагузоранд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда шумораи телефонашро гузоштааст, то мардум дар сурати афтодан ба хатар ба мутахассисон занг зананд ва ба ин шумораҳо 112 ва ё ба қисми навбадорӣ бо телефони 223 13 11. Тоҷикистон яке аз кишварҳои кӯҳистонии осебпазир дар баробари фалокатҳои табиӣ ва солона дар кишвар даҳон нафар бар асари селу тарма ва дигар офатҳои табиӣ ҳалок мешаванд.